салом дӯстон, хушомадед ба шабакаи биография филм. имрӯз мо дар бораи яке аз симоҳои машҳури тоҷик Зулайхо Маҳмадшоева ҳарф мезанем. Зулайхо Маҳмадшоева овозхони ҷавони машҳури тоҷик ба ҳисоб меравад. Зулайхо бо овози қавӣ, симои зебо дар сурудҳо ва тасвири ғайриоддӣ дили миллионҳоро ба худ таъсир намудааст. сароянда бо тарзи ҷиддӣ ва либосҳои аврупоиву миллӣ ба саҳна баромада тарзу услуби худро муаррифӣ намуда, аз ҷониби бинанда хуб қабул гардидааст. Зулайхо Маҳмадшоева 9 сентябри соли 1993 дар ноҳияи Фархори ҷумҳурии Тоҷикистон таваллуд шудааст. модари духтар ба ҳайси раққоса кор мекард. Зулайхо духтари калони оила буд. Зулайхо 3 бародар ва хоҳари дигар дорад. духтарча кӯдакии худро дар зодгоҳ дар ноҳияи Фархор гузаронидааст. бародарон ва хоҳарон мегӯянд, ки Зулайхо аз ҷиҳати хоксорӣ ва меҳнатдостӣ барои онҳо намуна буд. Зулайхо Маҳмадшоева дар мактаби миёнаи рақаме ки зодгоҳаш таҳсил намудааст ва аз хурдӣ орзуи овозхони машҳур шуданро дар дил мепарваридааст. ҳамчунин ӯ як мухлиси ситораи дурахшони тоҷик Манижат Давлатова ба ҳисоб рафта, овозхони ҷавон дар сурудҳои аввалини худ ба эҷодиёти ӯ тақлид мекард. 9 сентябри соли 2011 Зулайхо бори аввал бо тарзи ҳирфаӣ дар назди ҳозирин баромад кард. Маҳмадшоева дар рӯзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон суруди ватанро сароед. дар кори мин баъда мавзӯи ишқ бар мавзӯи ватандӯстӣ ғолиб шудан гирифт. дар соли 2011 Зулайхо суруди шаб асту моҳи рӯшонро бо сарояндаи ҷавон Файзалӣ Фозилов сароед ва барои ин суруд видеои муштарак низ ба навор гирифтанд. Зулайхо Маҳмадшоеваро суруди Кабутар машҳур кард, ки соли 2011 пешкаши мухлисонаш гардонида буд. пас аз сабти албоми аввалини худ ӯ маъруфият пайдо кард. овозхони ҷавон муҳаббати ҷавонони тоҷикро ба даст овард. мухлисон қайд мекунанд, ки композитсияи Зулайхо рӯҳияи шикастнопазири ҷавононро дар бар мегирад ва баромадҳои Муҳаммадшоеваро бо саброна интизорӣ мекашанду барои нерӯи тоза гирифтан ба консертҳояш мераванд. пас аз даври аввали маъруфият Маҳмадшоева албоми дуввумини худро бо номи «Механдам» пешкаши ҳаводоронаш намуд. клипҳо ва сурудҳои овозхон дар платформаи видеои YouTube миллионҳо тамошобин пайдо мекунад, аммо даромади асосии овозхон дар тӯйҳо ва ҷашнвораҳои дигар ба даст меояд. ба гуфти худи сароянда, иҷрои як фармоиши Маҳмадшоева зиёда аз $1800ро ташкил медиҳад. Зулайхо ҳафтаи 4-5 маротиба дар тӯйҳо баромад мекунад. соли 2014 сароянда клип суруди «Тӯёна»ро баровард. худи ҳамон сол Маҳмадшоева суруди нави «Дили девонаро» сабт кард. сароянда дар ҳар як консерт «Тӯёна» ва «Дили девонаро» замзама мекунад. соли 2015 Зулайхо Маҳмадшоева бо консерти нави «Навданиҳол» ба сафари ҳунарии худ ба хориҷи кишвар ва ҳамсоя кишварҳо сафар намуд. худи ҳамон сол Зулайхо Маҳмадшоева аввалин консерти худро дар Москав баргузор кард. Зулайхо Маҳмадшоева дар суҳбат эътироф кард, ки оилааш интихоби сароянда шуданро дастгирӣ намекарданд. дӯстони сароянда алал хусус оҳангсоз Баҳриддин Сабур такягоҳи иҷрогари ҷавон ба ҳисоб мерафт. хешовандон оҳиста оҳиста интихоби касбро барои Зулайхо маъқул донистанд ва танҳо дарк карданд, ки духтар воқеан суруд хонда метавонад ва тадриҷан маъмул мешавад. сароянда мекӯшад, ки ҳаёти шахсии худро таблиғ накунад. ҳатто овозхони маъруфи тоҷик Зулайхо кӯшиш мекунад, ки анъанаҳои шарқиро риоя кунад, ки хоксорӣ ва покдомонеро барои занон муқаррар мекунад. Маҳмадшоева оиладор ва як писар дорад. дар вақти холӣ сароянда хӯрокпазиро дӯст медорад. хӯроки дӯстдоштаи Зулайхо лагман ба ҳисоб меравад. Зулайхо Маҳмадшоева дар Инстаграм аккаунт дорад. қариб 800 000 муштариён кори сарояндаро пайгирӣ мекунанд. Маҳмадшоева тарзи ҳаёти солимро тарҷеҳ медиҳад. пеш аз он ки духтар машҳур шавад, Зулайхо ба давидан баромада дар ҳуҷраи фитнес машқ мекард, аммо аз сабаби зиёд шудани сарбории сароянда маҷбур шуд, ки эҷодиёт ва варзишро интихоб кунад. дар охири соли 2016 сароянда суруди «Бай-бай» ва видеои тизерии ин сурудро пешкаш кард. клипи суруди «Бай-бай» дар Амороти Муттаҳидаи Араб ба навор гирифта шудааст. 1 апрели соли 2017 ремикси ин суруд дар гурӯҳи Зулайхо дар ВКонтакте пайдо шуд. моҳи март сароянда дар 3-юми солонаи тамошо Music Award ширкат кард. 29 апрели соли 2017 низ дар Москав як консерти навини худро баргузор кард.
моҳи майи соли 2017 клипи суруди нави зулайхо бо номи мамнунам ки ҳангоми консерти бай сабт шудааст аз остонаи 4 миллион тамошобин дар ютуб гузашт. инчунин моҳи май зулайхо мамашоева дар Стокҳолм консерт дод. худи ҳамон сол сарояндаи ҷавон худро ҳамчун модели муд озмуд. зулайхо дар аксбардорӣ барои дӯкони муди харме нақш офарид. худи сароянда барои намоишҳо либосҳои бренди муди мурод тарроҳи тоҷик мурод бобуқуловро мепӯшад. овозхон нақша дорад ки дар Анталия ва Бодрум клипи нав ба навор бардорад. дар ин ҷода ба сароянда муваффақиятро таманна намуда дар ин ҷо бо якояке шумоян азизон хайру хуш мекунем. ҳатман ба шабака обуна шавед ва наворҳои навро интизор шавед.